шабакаҳои иҷтимоӣ як намуди нашъамандӣ гардидааст дар замони мо. он ба машрубот, қимор ё маводи мухаддир монанд аст. огоҳиҳо, лайкҳо ва обуначиҳои нав допаминро дар майнаи сари мо озод мекунанд ва мо ба ин эҳсос одат мекунем. ширкатҳои шабакаҳои иҷтимоӣ инро хуб медонанд ва платформаҳои худро таҳризӣ карданд, ки моро то ҳадди имкон дар он нигоҳ доранд. вақте аз мо мепурсанд, оё мо метавонем бе шабакаҳои иҷтимоӣ зиндагӣ кунем? ҷавоб қариб ҳамеша ҳо, чаро не? сухане ки ҳар як нашъаманд мегӯяд. дар ҳафтаҳои охир ман фаҳмидам, ки дар тӯли солҳо ман одати носолимро дар худ одат кунондаам. истифодаи зиёди шабакаҳои иҷтимоӣ. шояд аз он сабаб бошад, ки кори ман ҳамеша дар атрофи он асос ёфтааст. боз вақте ки COVID-19 ба аврупо омад, ҳамаро дар хона шинод. ҳамин тавр ҷаҳони онлайн ҷое буд, ки чизҳои олӣ рӯй медоданд. вақти экран дар телефони ман то ҳадди аксар 6 соат дар як рӯз расид. тавре ки дидам, ки бисёре аз ютуберҳои амрикоӣ дар ин мавзӯъ видео карда истоданд, ман ҳам кунҷукоб шудам. аз ин рӯ ман қарор додам, ки 30 рӯзи ояндаро бе шабакаҳои иҷтимоӣ зиндагӣ кунам. хуб, нақша чунин аст. Instagram, Facebook, Messenger, WhatsApp ва Snapchat-ро аз телефони худ нобуд мекунам. дар ноутбуки худ вебсайтҳоро бо барномае бо номи Self Control бас кардам. ин мегӯяд шумо наметавонед ба он сайтҳо дастрасӣ пайдо кунед, ҳатто агар шумо компютери худро бозоғоз кунед ё барномаро нест кунед. рости гап аллакай маро ба ҳайрат овард. ман дар назар дорам, ин айкон хатарнок ба назар мерасад. хай не? ман танҳо YouTube-ро нест накардам, чунки барои маълумотгирӣ лозим аст, инчунин MobiGap, чунки барнома барои алоқа бо модар лозим аст, ва барномаи WhatsApp-ро низ дар MacBook тоза накардам. ин барнома низ барои суҳбат бо дӯстон ва дастаҳои донишгоҳ лозим аст. аз ин баъд дигар паймоиш нахоҳад шуд. не видеоҳои хандаовар, на постҳои кайфу сафо кардани дӯстонам ва на аксҳои духтарони зебо. дар ҳафтаи аввал ман бисёр вақти худро дар таҳризӣ, коднависӣ ва таҳлили лоиҳаҳои донишгоҳ гузарондам ва рости гап яке аз корҳои лозимаеро ба анҷом расонидам. чандин вақтҳо буд, ки ман мехостам ҳуҷҷати ронандагӣ гирам, аммо соли якум аз моҳи феврали соли 2020 сар кардем ва то моҳи январа омӯхтам ва баъд аз вай рафтам экзамен супордам 3 бор, аммо натонистам гузашта экзамени теорияра. баъд аз вай ҳамхе июн, июл, август коро бисёр буд ва дарсҳо бисёр буд, ҳамхе накардем ва баъд октябр, ноябр, декабр омадем. имрӯз пагоҳ пагоҳи дигар, ҳафтаи дигари он ки моҳи дигар курс мехарам ва сар мекунам омӯзиши қонуну қоидаҳои дар роҳ, омӯзиши қоидаҳои ҳаракат дар роҳро, аммо вақт нашид ва ҳозир ки бошад ман дигар соҳанаи иҷтимоӣ истифода намебарам. ана ҳамон вақта гирифтем ва гузоштем дар ҳуҷҷати ронандагӣ ва ҳозир бошад ман ҳамон курса харидам ва ҳозир бошад омӯхта истодаам. хоб, аз ҳамин 30 рӯз агар ки ман сомонаи иҷтимоиро истифода бурдона бас намекардам, шояд ки оли баъди 3 сол дига оғоз мекардам омӯзиши қонуну қоидаҳои ҳаракат дар роҳро. Here we are. I've got an itch I can't scratch, I'm missing a piece that completes a whole part of me, an open wound scar to see. Everybody come here, gather round, welcome to the freak show, the best in town.
What the hell's wrong with me? I don't get along with anybody, honestly. I've been living in my own head constantly. Thoughts jumbled round, think I need a new lobotomy. Wait, all these thoughts are too negative. I don't wanna get lost in the sedative. Gotta show them what I got, I'm competitive. Wait, I can change all the things I lack. I gotta face the facts, I got a taste in that. Got me obsessed with the rest, I got an itch to scratch. дар 3 моҳи охир ман бо варзиш машғул шуда натавонистам. ҳамеша ба худ мегуфтам ки имрӯз ё фардо ба варзиш машғул мешавам. ҳатто ман узвият дар толори варзишии наздиктарин гирифтам, аммо ин кӯмак накард. ҳамеша ба худ мегуфтам ки вақт надорам ва боз ба худ мегуфтам вақт барои инстаграм дорӣ кӯ, ва тасмим гирифтам ки ба варзиш машғул шавам. Йо! имрӯз ман зодруз дорам. Бачаҳо? ростӣ. одатан дар солҳои охир, аз солҳои 2018 ин тараф ҳар вақте ки зодруз мебуд ва одамо тамос мегирифтанд ба сомонаи иҷтимоӣ, дар инстаграм, дар фейсбук менавистанд текст: «Ҳей, зодруз муборак, умри дароз хоҳонем». Аммо ҳозир ки ман дар сомонаи иҷтимоӣ нестам ва наметавонам дида смсҳое биёра. барои ҳавай бо ҳаму хелам одамое ки наздик буданд, дӯстои ҷонӣ буданд, занг заданд ба телефон аз пеш, ватсап ё ки фейстайм карданд ва суҳбат кардем ва зодруз муборак ва табрик карданд. Ва боз дӯстое ки дар иҷа доштум ва омаданд хона, шиштем, суҳбат кардем ва ба фикри ман ки авие ки текст менависӣ, як каса мегӯӣ ки «Ҳей, зодруз муборак», ё ки ягон сурат равониш мекунӣ «Happy birthday». айвайда аз пеш рафта, агар ки дар ҳамун як ҷо зиндагӣ кунӣ, аз пеш рафта бугӯӣ ки «Ҳей бародар, зодруз муборак, ё бишинем, як пиёла чой нӯшем». ё ин ки танҳо занг задан дар кор. ба фикри ман ки занг занӣ, видеочат кунӣ ва бугӯӣ ки «Ҳей брат, дар пахши зинда, зодруз муборак, умри дароз хоҳонем». ва ин хубтар назар ба ки танҳо мегирӣ як текст менависӣ ки «Happy birthday», ё ки аз сурат мемонӣ мегӯӣ ки «Зодруз муборак». бо ҳаваям бисёри одамо мекунанд ки тура отмечат кунанд ё ки меншн кунанд дар ҳамун пост ва ту бо ваёра сторис кунӣ ва ин чиз як роҳи аз рекламаҳои. имрӯз 14-ум рӯзе аст ки ман бе сомонаҳои иҷтимоӣ зиндагӣ кардастам ва дар ҳақиқат ки ягон чиз та ман ёд кардагӣ нестам дар инстаграм ки кӣ мада навистест ё кӣ нанавистестай. ва ман ин рӯз яке аз дӯстон мара занг зад ки бояд вохӯрем ва ман соат баъди обед ва ман тайёр шидам, ҳозир пеша ваё рафтаистам ва ё бояд ягон бирем як мошина бинем, не барои ман, не барои вая, ки кани вайда махқул мешавад, намешавад. ва инам хеле 14-ум рӯз бе сомонаи иҷтимоӣ. Go. Okay, 1, 2, 3, let's go. 100. I did 100.
14 рӯзам бе сомонаи иҷтимоӣ сипарӣ гардид ва имрӯз бисёр рӯзи хуб буд, барое ки ман дӯстома чанд кашида ва надида будам ва дидам аз пеш ва чӣ хеле ки албатта ки мо суҳбат мекардем дар Instagram, Facebook ва WhatsApp, лекин вай ҳамон ҳиссиёте ки аз пеш одам мера мебинӣ нест ва ман тақрибан дар тӯли 3-4 моҳ буд ки ман ҳами дӯстома надида будам ва имрӯз рафтем дидем вай ҷурам мошинхар буд, мошина рафтем дидем, мошинша харидем, ҳозирҷа овардем шушт мошина ва тоза озода ва рӯзи бисёр зур буд. Ман дар ҳақиқат хирсанд шудам, барое ки дар магазинам себ арзон буд ва ман рафтам себ гирифтам 10 кило ва ҷурое ки пеш доштам ва будим охир додам. Не, дар ҳақиқат гуфтесам рост ҳамчун ҷурагӣ, барое ки медонам ки ман себа чӣ қадар бисёр дӯст медорам. Барои вай себа бурда додам вайда. Машаллоҳ. Нем хали. Идома метем. 15 рӯз дига аст ва дар 15 рӯз мебинем ки кани то чӣ қадара аз сомонаҳои иҷтимоӣ дур будан фоида меорад барои ман. Ҳей, ҳозир ки ҳама корҳои ма ва дарсҳои ма ки ҳамааш аз хона ҳастанд ва боз бар зами ин шабакаҳои иҷтимоиро истифода намебарам ва камтарак дар LinkedIn фаъол шидам. You take what you get, right? Ҳей, ман онро ин қадар ҷиддӣ қабул намекунам. Ман ҳис мекунам ки дар мо эҳтиёҷи амиқ вуҷуд дорад то бибинем ки дар ҳаёти дигарон чӣ рух дода истодааст. Ман намедонам, не ки ман ҳис мекунам ки бояд мо бинем ки дар ҳаёти дигарон чӣ рух дода истодааст. дар якчанд рӯзҳои дигар ман бисёри вақти худро дар пеши ноутбуки худ гузарондам. курсҳои онлайнии худро қариб ки ба итмом расонидам ва имтиҳонҳои донишгоҳро ҳам супоридам. ман ҳавасманд будам, мутамарказ шудам ва хеле кам парешон шудам. ман дар ҷараёни эҷодӣ будам ва бисёр корҳоро анҷом додам. дар ҳоле ки ман аз кори худ боз лаззат бурдам ва эҷоди видеоҳо, сохтани вебсайтҳо ва кор дар лоиҳаҳои худ дилчасп будам. аммо ҳанӯз чизе намерасид. бегоҳҳо вақте ки корамро ба итмом мерасонидам, аксар вақт танҳо дар бистара менишастам ва аслан намедонистам ки чӣ кор кунам. ман хаста шудам ва намедонистам ки ин соатҳои охири рӯзамро чӣ гуна пур кунам. зеро маъмулан онҳоро дар шабакаҳои иҷтимоӣ мегузарондам. пас ман медонистам ки чизе бояд тағйир дода шавад. аз ин рӯ ман ба хондани китоб ва машқҳо шурӯъ кардам. ман гуфта метавонам ки дар ҳафтаҳои охир ман бешубҳа фаъолтар шудам. хуб, ҳоло 30 рӯз аст, аммо рости гап ман бесаброна баргаштан ба сомонаҳои иҷтимоиро пазмон нашудам, чунки дар ин 30 рӯз дар ҳақиқат ман лаззат бурдам аз ин чиз, яъне бе сомонаҳои иҷтимоӣ зиндагӣ кардан ва барои ана ҳамин видео шуда ман бо ҳамон барномаҳоро аз сари нав бозкашӣ кардам ё ин ки ба қавле скачат кардам ва паёмҳое ки мардум нависта буданд дар Instagram, TikTok, Facebook ман ҳамаи вайда ҷавоб додам ва ба ҳамин 1.5 соат гузашт рафт. 1.5 соат ман ҳис накардам ки чӣ хел гузашт ва баъд аз вай дар ҳақиқат ғамгин шудам, чунки дар тӯли 30 рӯзи охир ман инқадар информатсияи калона дар майнаи сарам гирифтагӣ набудам ва баъд
медонед аҷибаш ин аст ки дар тӯли 30 рӯзи охире ки ман дар сомонаи иҷтимоӣ набудам, ягон чизи ғайриоддӣ рух надода буд. Ягон чизе набуд ки ман бояд ҳаваям медидам ё ки ягон чизе набуд ки ман аз вай хафо мондам. Танҳо ҷоизаи the best гузашта буд ки ҳаваям месида надоданд. ва барои ҳамин ман тасмим гирифтам ки ақаллан ҳамин рӯза бе сомонаи иҷтимоӣ сипарӣ кунам. хуб, пас ман аз ин 30 рӯзи охир чӣ гирифтам? гарчанде ки аз сабаби кори ман баъзан комилан аз шабакаҳои иҷтимоӣ мондан душвор буд. он манфиатҳои зиёд дошт. азбаски ман дар телефони худ камтар вақт сарф кардам, ман барои дӯстони ҳақиқии худ вақти бештар доштам. ман бо одамоне ки дар тӯли моҳҳо вонахӯрда будам дубора тамос гирифтам ва ҳис кардам ки дӯстии мавҷуда танҳо беҳтар шудааст. ман ҳамавақт бо дигарон худро муқоиса карданро бас кардам. вақте ки ман дар шабакаҳои иҷтимоӣ варақ мезадам, ман ҳамеша кори аҷиби филмсозон ва барномасозони дигарро медидам ва ба худ фикр мекардам. чаро ман дар эҷод кардани видео ин қадар моҳир шуда наметавонам? чаро ман ҳатто кӯшиш кунам агар ин қаблан иҷро шуда бошад? дар давоми детокс ин саволҳо аз байн рафтанд ва ман ба ҳаваси худ пайвастам ва боз видео вебсайтҳо эҷод кардам. маҳсулнокии ман низ афзоиш ёфт, зеро ман ҳангоми кор мушкиле надоштам ки ба ҷараёни эҷодӣ ворид шавад. ман камтар парешон будам, бештар мутамарказ шудам ва возеҳии равонии умумӣ доштам. бузургтарин тағйироте ки ман дидам, ин қобилияти ман дар айни замон буд. дар ҳоле ки маъмулан вақт ба назар мерасид ва зеҳни ман як фикр ба андешаи дигар гузашт. азбаски ман метавонистам танҳо дар бораи ҷанбаҳои мусбате ки аз детокс дар воситаи ахбори иҷтимоӣ гирифтам фикр кунам ва итминон доштам ки ба он ҳолати аввала бар намегардам. пас ин аст он чизе ки ман тағйир додан мехоҳам. ман ҳама огоҳиҳо барои барномаҳои шабакаҳои иҷтимоиро хомӯш кардам. ба ин роҳ ман худ аз худ ба барномаҳо ҷалб намешавам, аммо ба ҷои ин ман танҳо барномаҳоро истифода мебарам агар ман дар ҳақиқат мехоҳам. ман одат кардам ки рӯзи дуюм машқ кунам, ҳар як рӯзи дуюм. ман ба кор кардани рӯзҳои якшанбеи шабакаҳои иҷтимоӣ шурӯъ кардам. аз ин рӯ ҳар рӯзи якшанбе ман шабакаҳои иҷтимоиро истифода намекунам то ба ҷаҳони воқеӣ пайваст шавам ва батареяҳои худро пур кунам. Get inside. You are a baby, so no problem. What is the place? ҳамин тавр ин 30 рӯза детокс яке аз лоиҳаҳои бузурге гардид ки ман дар ҳақиқат фикраш намекардам ки ин қадар бузург мешавад ва ин иваз кард муоширати манро ба сомонаҳои иҷтимоӣ ва чӣ чизҳо рух медиҳанд дар гирди атрофи ман. аз ин рӯ дар ин бора ба ман бовар кунед ва кӯшиш кунед ки 30 рӯзи ояндаи худро бе сомонаи иҷтимоӣ сипарӣ кунед ва дар ҳақиқат манфиатҳошро мебинед ва ин видео аз дигар видеоҳо фарқ мекунад, чунки ман ҳис кардам ки ин яке аз мавзӯи асосӣ аст ки ман бояд дар ин бора суҳбат кунам, чунки ин гуна мавзӯъҳо ё ин гуна контентҳо дар ютуби тоҷикӣ нест. пас озод бошед, обуна шавед ва огоҳиҳоро низ фаъол кунед агар нахоҳед ки видеоҳои дар пеш истодаро аз даст надиҳед. ва ман умедворам ки ҳамаи шумо рӯзи хуб дошта бошед ва то видеоҳои дигар хай. ҳейё, оё ин видео ба шумо писанд омад? агар ҳа, пас ана ин видеоро низ тамошо кунед.